Яъне мега, алҳамдулилло, рӯзаи чи наём, дуним се ҳазор ёфтаисам. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Додари мо Шералӣ дар шаҳри Москва таксопарк дорад. Подключать мекунад Яндекс Такси, курьер, доставка. Ҳоли бо худаш гап мезана, гӯш кунед. Номерои телефонаш хати ссылкаи каналаш дар описания. Дастгирии шумо пешравии мо. Илоҳим, Худованди бузург тамоми халқи мусулмон дар паноҳи худаш нигаҳбон бошад. Шералиам риш надошт, ҳозир миноксидил истифода бурдааст. Ҳоли ҳам ошна шудааст, ришаш буромаиста, алҳамдулиллаҳ. Яъне на дальнейшем видео мекунем. Ва ин гуна ҳастад длинная борода барои шахсоне ки ришон ғафса, метавонад ки ҳамро бикунад, ришон дароз мешавад ва хуб. Яъне мега, алҳамдулилло, рӯзаи чи наём, дуним се ҳазор ёфтаисам, минималка. Ба он хотир касе ки бисёр агар ҳаракат кунад, кӯшиш кунад, шояд ки се, сеюним, 4 ҳазор биёвад. Ба он хотир, яъне бародари мо Шералӣ, яъне ҳами Яндекс подключение дора, метавонед ки рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Дӯстону бародарони азиз, Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ҳамаи мо шуморо ниябон бошад. Бо дуо бошен, дар куҷое ки набошен. Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ҷумла мусалмононе ки мемурасанд, Аллоҳ онҳоро шифои комил оҷил ато фармояд аз хазонаи ғайбаш. Яъне бисёри бародаро кор мепурсанд, ҷои кор, яъне аз бекор шиштан дар хона. Бисёри бародаро ҳастанд, ки бо ҳамроҳшон ҳамсӯҳбат мегӯем, дар чӣ кор бурӣ? Мега, дар Яндекс доставка кор мекунам. Яъне мега, алҳамдулилло, рӯзаи чи наём, дуним се ҳазор ёфтаисам, минималка. Ба он хотир касе ки бисёр агар ҳаракат кунад, кӯшиш кунад, шояд ки се, сеюним, 4 ҳазор биёвад. Ба он хотир, яъне бародари мо Шералӣ, яъне ҳами Яндекс подключение дора, метавонед ки рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, метавонед ки занг бизанед. Иншааллоҳ ки дар хизмат аст. Метавонед ки мошин дошта бошед, мошинтонро подключать мекунад. Агар мошин надошта, худтонро подключать мекунад. Метавонед ки дар Яндекс доставка кор кунед. Пешком. Бале, пешком, дастумкор. Ҳам районҳое ки худтон медонед, ҳам районҳо метавонед ки кор кунед, доставка кунед ва пула ба даст биёред. Ба он хотир, чем аз оне ки дар хона шиштан ва аз ягон кас пул талаб кардан, аз ҳама беҳтар, афзалтарш ки камака хита азоб метиҳад, яъне алҳамдулилло, пула ба даст меорӣ ва меҳтоҷи ягон кас намешавӣ. Чӣ хеле ки дар худмон мегӯянд, ки дасти худро буса кун, худро меҳтоҷи ҳеҷ кас макун. Яъне худат бихел, иншоалло, ҳаракат кун, Худованд худаш ризқу рӯзита меорад. Ва ман ятаваккал ала Аллоҳ фаҳува ҳасбуҳ. Таваккалта ба Аллоҳ ки бихел, бубро, иншоалло, Худованд ризқу рӯзитро меорад. Ба он хотир аз дуои солиҳтон фаромӯш макунед. Агар Шерали ягон чӣ гуфтани бошед, марҳамат. Салому алайкум, ака, хуш омадед. Бародаро, чӣ хеле ки гуфтем, канали мо бораи такси, подключать мекунем Яндекс Такси дар шаҳри Москва, Питер, Самара, Екатеринбург. Питер, Самара, Екатеринбург без лицензия подключать мекунем, Москва обязательно лицензия. Баъд ҳаста 3 процента, ҳаста 103 рубла дар рӯзаш. Перевод ҷан такси дар рӯз то 14 000 рубла снимать карда мешавад моментально. Мақсад, номро ҳаста, любое время занг занед, дар хизматем, иншаалло. Бо ака сухан дошта бошем, марҳамат. Бале, бисёриҳо, Аллоҳ субҳану таоло аввалаш ки моро ҳидоят кунад барои рост ва баъд дигар бародарона. Бисёриҳош занг мезананд, жалб мекунанд аз сабаби оне ки билет харидан, дигар дигар корро кардан. Яъне мо ба шумо кор надорем, худтон медонед ҳам корборро. Яъне дидаву дуниста ба ҳамон кор худтон мерем, худтон медонед ҳамин корра, не ки дидаву дуниста мерем. Мо шуморо ягон чи гуфта наметавонем ва ягон хел дастгирӣ карданатон наметавонем, барое ки худтон мерем. Инна Аллоҳ иза ҳаррама шайъун ҳаррама саману. Ҳар оина, ҳар он чизе ки Аллоҳ ҳаром гардондааст, пас пули ваям ҳаром, муздиам ҳаром аст. Ба он хотир, яъне ақлтона кор фармем. Мо шуморо ягон кор карда наметавонем. Кадоме ки 100 дона билет харидем, 200 дона, илоҳирам ки 1 миллион доллар харем, яъне худтон дидаву дониста дар кор мерем, дидаву дониста худтона дар ҷарки партоем. Мо шуморо ягон кор карда наметавонем. Ягона метавонем гуфта, ки Аллоҳ субҳану таоло ҳамаи мо шуморо ҳидоят кунам. Бо дуо бошем, аз дуои солиҳтон моро фаромӯш макунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародарони азиз, кадоме ки кор мехоҳен, Салоҳ Такси, метавонед ки занг бизанед. Бародарон, яъне подключатон мекунанд барои, яъне, Яндекс доставка ва Яндекс Такси. Метавонед ки бидроен кор кунед, яъне шаҳри Москва ва Екатеринбург, Самара, Питер бе лицензия, иншаалло, ки подключатон мекунад. Москва фақат лицензия, ба любой права мешавад дигар шаҳрҳо. Хулоси гап, бисёри доруҳо дар мо вуҷуд доранд. Бисёри бародаро, яъне, занг мезананд ба хотири оне ки миноксидил барои риш баровардан. Миноксидил дар мо ҳастаем барои шахсоне ки риш мехоҳанд буброранд. Ва ҳамин бародари Шералиам риш надошт, ҳозир миноксидил истифода бурдааст. Ҳоли ҳам ошна шудааст, ришаш буромаиста, алҳамдулиллаҳ. Яъне на дальнейшем видео мекунем. Ва ин гуна ҳастад длинная борода, барои шахсоне ки ришон ғафса, метавонад ки ҳамро бикунад, ришон дароз мешавад ва хуб порядка мекунад. Ва бисёри бародаро барои простатит, яъне доруҳо суроғ мекунанд. Лечебная эпидемия паста, лечебная, тӯли 10 ҳафта, 10 рӯз, яъне 2 ҳафта тақрибан истифода мебарем. Барои шахсоне ки, яъне, тез-тез пешоб мераванд ҳоҷатхона ва барои шахсоне ки ҳамхобагишон систай ба ҳамроҳи ҳамсарошон ва, яъне, овшон камай, барои ҳамонҳо бениҳоят фоидаи хуб дорад. Ва ин гуна ҳастаи дамо трибулс, яъне бениҳоят доруи хубай барои шахсоне ки хиникӣ доранд, ови фоизшон камай, барои фарзандёбишон суста. Яъне фарзанд аз ҷониби Аллоҳ. Баъзе ҳолатҳо мешавад, ки инсон ки бемор аст, аз сабаби беморӣ фарзанддор шида наметавонад ва баъзе аз сабаби сеҳру ҷодуам фарзанддор шида наметавонанд. Ба ҳамн хотир бо дуо бошем, ки Худо ягон касе мо шуморо ба ин бадбахтҳои сеҳру ҷоду мубтало магардонад. Ва ин гуна ҳаста три в одном ҳастай, трибулс ҳастай, одиночка. Баъд доруҳо ҳастанд барои хароб шидан, барои фарбе шидан, барои желудка, барои язва, барои пӯсти сафед шидагӣ, барои, яъне, чунон ки дар мо ҳастай чёрный тмин, ҳастай капсулаш руғанӣ ва ҳастай маслаш руғанӣ. Ва ҳам гуна ҳастай қис алҳин капсула, порошокаш капсула ва ҳастай маслаш капсула. Ба ҳам хотир чёрный тмин, алҳамдулиллоҳ, ки натуральный ҳастай дамо. Метавонед ки занг бизанен, эфиопский натуральный. Баъзе бародар ҳастанд, ки хушон мебуроранд, барои мо равон мекунанд. Ва мумиё ҳастай, омега ҳастай барои укрепление сустав, мышц и так далее. Иншааллоҳ, ки рақамҳо дар рӯи экран, метавонед ки занг бизанем. Ва духиҳо чанд намудаш ҳастай ва ҳастай ҷои намозҳо ва бисёр боро омаген, склад овагем, камкам меорем, сабаби ки ҷомон майда ҳай. Иншааллоҳ, ки метавонем ки занг бизанем, бародаро дар хизмат ҳастанд. Худованд ҳар яке мо шуморо нигаҳбон боша. Мумиё бениҳоят доруи хубай барои сустав, барои шикастагию захми шидагӣ. Ва бисёри бародар ҳастанд, ки танқисӣ мекашанд ай ҷиҳати поҳошон, яъне баъзе бародар ҳастанд, ки поҳошон кафидагӣ ҳастанд, барои онҳо фоидаи хубе доранд. Ва барои сустав доруҳо, барои сустав бисёр ҳастанд дамо. Яъне устухонҳо дард мегиранд, метавонем ки инамеро истифода барем дар як шабҳо пеш аз хоб шидан, дар он ҷое ки дард мекунад устухонҳо, дар онҳо бошад, ки иншаалло ки фоидаи хуб дорад. Ва ин гуна рӯғани шитирмирғ дар мо вуҷуд дорад барои шахсоне ки, яъне, бемории простатит и геморрой доранд, метавонем ки иншаалло ки занг бизанем. Фитосвечи ҳастед дар мо, алҳамдулиллоҳ, ки қоидаи бағдодӣ, Қуръони Карим бо забони тоҷикӣ, бо забони узбекӣ, бо забони урусӣ, бо забони арабӣ ва қуръонҳои калонаш ҳастай ва майдашам ҳастай, метавонем ки занг бизанем. Сенол ҳастай ва доруҳое ҳастанд, ки баъд аз чӣ ном дорам, бисёр бародарое ҳастанд, ки уже коронавирус шудан, баъд аз коронавирус ҳамира истифода мебаранд, барои лёгкош бениҳоят фоидаи хуб дорад. Ва синол, яъне очищение желудок, полный организмро тоза мекунад. Вазелин ҳастай, чёрный тмин ҳастай, бигем мухотша ҳами чиш, натуральный чиш. Донаш. Бале, донаҳош. Ва масли имбир ҳастай, ар раҳиқ ҳастай барои шахсоне ки гулушон дард мекунад, қитқитҳошон дард мекунад, барои онҳо ҳастай ар раҳиқ. Ва ҳастай ин гуна чёрный тмин, алҳамдулилла, чанд намуд ҳастай, метавонем ки занг бизанем. Ҳатто уксусам дорем, метавонем ки занг бизанем. Яблочный уксус бениҳоят фоидаи хуб дорад. Ва бисёр доруҳо ҳастанд, алҳамдулилло. Баъзеҳошон мисол шояд фаромӯш кунем, мубарка надорем. Асалам ҳастай, фарзи айни тоҷикӣ ҳастай, оби замзам, ҳилба. Ҷои намозо. Электрони, ҷои намозу, баъд аппарати массажкунак, чанд намудҳош ҳастанд. Сабаби ки ремон ки истем, бисёр чизо дар рӯи экран нестанд. Он хотир бо дуо бошем, аз дуои солеҳтон моро фаромӯш мекунем. Ва ҳар куҷое ки набошем, ба зикри ёди ибодати Аллоҳ бошем. Аллоҳ ҳамаи мо шуморо ҳифозат бикунад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.